обсуждать карда истодааст ки ана абдурозиқ вай ба хиёнат хуб кард хиёнат кард нига яхе бачаҳо буромадан ришои дароз доранд туи хеле айби шармандагӣ нахо шумо як мардакҳои калон галасту бандош буромадааст ту абдурозиқ хеле муред даҳамон ҳолатон вайкнер кандаша хӯрад абдурозиқ тонист ягон бор ягон кас мумкин ки ҳамин ҷанга тамом шудагиш соли 92 ҳамин қадар сенсатсия шуда ки набошад ана абдурозиқ хиёнат кард бало кард ва хатар кард мардум камтар ҳуш ба сар монед о абдурозиқ бечора чӣ хиёнат кард як кӯдака гирифти даҳамон хости ки шарманда кунӣ худат аз вай шарманда шудӣ туя ҳамин ҳастӣ ҳамо одамое ки ҳамхелӣ гуфтан маълум шуд фаҳмиди кӣ буданошон маълум шуд сағирахона нагирифт вай дар кӯча мондагӣ набуд аз кӯча нагирифт вай медонист ки талабот дар ҳамин зиёд мешавад рафт гирифт дар бораи абдурозиқ гуфтану дар бораи барону марон рости гап на инаша мешиносам на ваяша мешиносам баъд ҳамхел фаҳмидам ки абдурозиқ будасу ҳамхели барон будасу он қадар ман мебуромад камкаму не ки ман хеле интереси абдурозиқ надоштам мегӯянд ки гуфтанд ки ман каме тамошо кардам дигар ҳамин калону хурд дигар тамоми интернетҳо куҷое ки надарад ҳамин як абдурозиқу як барон дига ҳамин проблемаи тоҷикистону россия дига шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон абдурозиқу вай ана абдурозиқ хиёнат кард бало кард ва хатар кард мардум камтар ҳуш ба сар монед о абдурозиқ бечора чӣ хиёнат кард абдурозиқ як бачаи бечора касал буд инвалид буд ин ҳамин барон буд чӣ буд номаш беҳрӯз гуфтам барон буд рафт гирифт вая рафт гирифт барои чӣ гирифт барое ки худаш ба шӯҳрат биёяд худаша нишон дад знаменитӣ шавад рафт гирифташа вай ба адде сағирахона нагирифт вай дар кӯча мондагӣ набуд аз кӯча нагирифт вай медонист ки талабот дар ҳамин зиёд мешавад рафт гирифт рафту гирифту вай кард аз пушти ин худаш пул кор кард аз пушти ин худаш ном хӯрд аз пушти ин худаш шӯҳрат пайдо кард абдурозиқам ҳамчунин кард дига вай ғулом нест ки вай аз ғуломдорӣ озод накард ин қадар додувои ҳамаи додувои ҳамино ку ҳамаи додем войдод пул аз пул мондан гуфтанига яхе бачаҳо буромадан ришои дароз доранд туи хеле айби шармандагӣ нахо шумо як мардакҳои калон галасту бандош буромадааст ту абдурозиқ хеле муред даҳамон ҳолатон муред даҳамоне як кӯдаки касала гирифте гуфта ки вай ғулом бошаду аз ғуломӣ буромад ба шумо маъқул нест ҳаматон дига абсужда доред калону хурд ҳамин абдурозиқ да интернет даромада намешавад ҳамин медарои ҳамин ҳолиам абдурозиқе ҳамун барфи аввал мегуфте ҳамун барфи аввал кош ҳамун тема меистод хубтар буд ҳама ҷо барфи аввала гуфтагӣ буданд дигар ин ҳама абдурозиқ камтар ба худ биёре аксарият шумо худатона мусулмон ҳисоб мекунед аксариятотон гап мезанед бисмиллоҳ алҳамдулиллаҳ субҳаналлоҳ гуфта бу баробари ин ҳамин абдурозиқу барон гуфта мегаред абдурозиқу барон фақат интереси пулӣ аст тамом дига ҳичи дигар нест як бачае рафтааст гирифтааст омадааст дига ними тоҷикистон ҳамаш гӯям қариб вай карда истодааст абсуждат карда истодааст ки ана абдурозиқ вай ба хиёнат хуб кард хиёнат кард дар шумо чи охӣ аха майли одамои сода майли шумо галастук доред ришото ҳамун хе мондагӣ ҳамин гапзанода гуфте гапҳо ҳамун кати вайкнер кандаша хӯрад абдурозиқ тонист ягон бор ягон кас мумкин ки ҳамин ҷанга тамом шудагиш соли 92 ҳамин қадар сенсатсия шуда ки набошад ҳамин майдача худованд ҳамун қадар додааст қадар надодааст зато ин қадар додааст тавонист ки ҳамин қадар чиза вая ба худаш ҷалб кунад бечорае гуфтанд ки чӣ гуфтанд ту як сум мегирифтӣ дар бозор кимчи кастумои никелни мепӯшидӣ гӯё бо ту мана кидат кунӣ айби шармандагӣ ту як кӯдака гирифтӣ дар ҳамун хости ки шарманда кунӣ худат аз вай шарманда шудӣ туя ҳамин ҳастӣ ҳамо одамое ки ҳамхелӣ гуфтан маълум шуд фаҳмиди кӣ буданошон маълум шуд кӣ будани ҳаминҳо маълум шуд як кӯдака мегӯянд ки ва бечора камбағал буд шумо ба ҳамун камбағалаш хандидед шумо хандахариш мондед ғулом набуд вай сағира набуд ки як кас вай рафта халос кунаду баъд гираду знаменитӣ шавад ғулом набуд ин фикрои мисол пусидаи худатонро камтар як тараф монед
ва ғулом нест ягон вақт ваям ҳам фарзанди тоҷик аст ихеле шумо ҳазор кунед накунед ку вай қулаба расид вай худованд аз вай мисол мумкин ки бисёртар диҳад во бисёртар шаваду қулаи баландтар ба бигзор буронда равад ин як дуюмаш ин ки охир ҳар чизе ки ҳамон устодаш аз вай зиёд карда наметавонад яъне вай бояд ки пеш равад як каси дига ба меспорӣ чӣ хеле ки ҳамин устод доред дар мактаб устод доред мактаба тамом мекунед баъд як устоди дига мекунед дар университет ва вақте ки аспирантура меред докторантура меред рафтан мегиред хуб кард ҳамун бача ҳамун абдурозӣ хуб кард илоҳим аз вай зиёд гардонад худованд дар роҳи росташ ҳама вақт ҳидоят кунад баъзе ҳамин бачаҳое ки валлаҳӣ ба гузаштагӣ ҳастанд ҳамин одам ба сахт мерасад ки ҳамин инсонҳо баромада як кӯдака танқид кардаю худошона ким киё гирифтаю ҳамин барои ҳамин ҷалб кардану ҳамхелӣ кардан ихелӣ накунед мардуме айби шармандагӣ касе ки ҳамин гапа мезанад ту ин такарди ӯ такарди ҳамхелӣ гапҳо мезанад ку ҳамун ақли ҳамун якумаш ки ақли амдурозиқа надорад дуюмаш ин ки ҳамун ақлаш аз баъди синфи 5-6 боло рафтагӣ нест ман ҳамхелӣ ҳисоб мекунам алал хусус ҳамун галстукбандои риштдорои дароз ҳамхелӣ кардам тамом ин темаи авдурозиқа партетон як темаи нағз баргузарем